аввало салом ба ҳамаи бинандагони азизи канали мо. умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат бошед. имрӯз мо қарор кардем ки мавзӯи диниро интихоб кунем, яъне мавзӯе ки ба ҳамаи мусулмонҳои ҷаҳон мавзӯи лозим аст. мавзӯи имрӯза дар бораи шоъбаҳои дини ислом суннӣ ва шиа мебошад. ба ҳамаи шумо маълум аст ки дини ислом яке аз динҳои паҳншудатарини рӯи ҷаҳон мебошад. миқдори мусулмонҳои ҷаҳон 1,8 миллиард нафарро ташкил мекунад ва онҳо дар 125 мамлакати ҷаҳон дида мешаванд. дар 28 мамлакати ҷаҳон бошад дини ислом ҳамчун дини давлатӣ ва расмӣ интихоб шудааст. дар бораи таърихи пайдоиши дини ислом каме маълумот дода гузарем. дини ислом дар асри 6 дар нимҷазираи арабистон аз тарафи муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ташкил шудааст, аммо баъди вафоти пайғамбарамон дини ислом ба ду шоха тақсим шуд. дар ин видео сабаби тақсимшавӣ ва фарқияти ин ду шохаро ба шумо гуфта мегузарем. аз рӯи ин харита паҳншавии ду шохаи исломро дида метавонед. дар ранги сабз шохаи суннӣ, дар ранги сурх бошад шохаи шиа. дар айни ҳол сунниҳо қисми зиёди мусулмонҳои ҷаҳонро ташкил мекунанд, 85 ё 87%-ро. намояндагони шохаи дуюми дини ислом бошад камтар ҳастанд. онҳо тақрибан 10% мусулмонҳои ҷаҳонро ташкил мекунанд. акнун бошад таърихи ҷудошавии ин ду шохаро гуфта мегузорем. дар нимаи дуюми асри 7 тақрибан солҳои 633 ё 632 баъди вафоти пайғамбарамон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар байни гурӯҳи мусулмонҳои хилофати араб низоъе пайдо мешавад. низоъ барои тақсим кардани ҳокимият. аввал мехостанд ки ҳокимият ҳатман ба дасти шахсе гузарад ки ӯ бояд аз насли пайғамбарамон бошад. тарафи дуюм мехостанд ки ҳокимият ҳатман бояд ба дасти Алӣ гузарад ва ҳокимони баъдӣ ҳам бояд аз насли Алӣ бошанд. он шахсро дар шиаҳо имом меномиданд ва тасдиқ мекарданд ки ин қонун аз тарафи Аллоҳ фармода шудааст. ва онҳо мегуфтанд ки худи пайғамбарамон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳокимиятро ба Алӣ васият гузоштанд. гурӯҳи дуввум ин маълумотҳоро инкор мекарданд ва мегуфтанд ки на дар Қурони Карим ва на дар китобе ки онро пурра мекунад, яъне дар китоби сунъӣ дар бораи ин чизе гуфта нашудааст. дар шиаҳо имом шахси хеле муқаддас аст. ӯ дар байни Аллоҳ ва инсоният нақши кӯпрукро иҷро мекунад. аммо дар сунниҳо имом шахсе мебошад ки дар ҷомеаи мусулмонҳо ё масҷид роҳбар аст. сунниҳо ва шиаҳо қонунҳои якдигарро инкор карда истодаанд. масалан дар шиаҳо додани талоқ аз тарафи мард ҷоиз нест. дар шариати сунниҳо бошад ба никоҳи муваққатӣ иҷозат дода нашудааст. хулоса карда гӯем, дар байни ин ду шоха тарзи намозхонӣ ва ба сар бурдани ҳаёти мусулмонӣ гуногун мебошад. дар замони ҳозира дар байни ин ду шохаи ислом низоъҳои калони сиёсӣ дида мешавад. қисми зиёди ин низоъҳо аз тарафи сиёсат пӯшида шудааст. масалан дар якчанд мамлакатҳои араб дар байни ду ин идеология ҷангҳои шаҳрвандӣ шуда гузаштаанд. масалан дар ҷумҳурии Ироқ азбаски ҳокимият ба дасти шиё гузаштан, дар байни ин ду шоха ҷанг шуда гузашта буд. дар айни ҳол мамлакати пурқувваттарини шохаи шиа ин ҷумҳурии исломии Эрон мебошад. ба ғайр аз ин дар ҷумҳурҳои дигари арабӣ ба мисли Сурия, Ливан, Баҳрейн, Ливия ва ғайраҳо дар байни ду ин шоха низоъҳо дида мешавад. намояндагони шохаи сунъӣ дар Осиёи Миёна, Ҳиндустон, Покистон, Афғонистон, Арабистони Саудӣ ва дар қисми шимоли Африқо дида мешаванд. намояндагони шохаи дуюм яъне шиизм бошанд дар мамлакатҳои Эрон, Озарбойҷон, Ироқ, Сирия, Кувейт, Баҳрейн, Қатар, Йемен ва ғайраҳо паҳн шудаанд.
اگر خلاصی عمومی براریم هم شیعه ها و هم سنی ها نماینده دین اسلام هستند و آنها را دشمن حسابیدن هیچ درست نیست. سنی ها و شیعه ها در یک مسجد نماز خوانده می توانند و این در بسیار مسجدهای جهان دیده می شود. با این ویدیو ما به آخر رسید. اگر ویدیو مقبول شده باشد لایک گذاشتن را فراموش نکنید و به کانال ابونه شوید.